салом бинандагони гиромӣ, инак ба таъсисёбии телевизиони илм ва табиат 5 сол пур мешавад. агар ин рақам дар муқоиса ба таърихи тӯлонии дигар шабакаҳо хеле кам намояд ҳам, аммо дар ҳамин муддати хеле кӯтоҳ телевизиони илм ва табиат тавонист бо таҳия ва пешниҳоди барномаҳои ҷолибу маърифатӣ ҷойгоҳи худро дар қалби бинандагон пайдо намояд. дар ин 5 сол ҳар як барнома бо заҳмати шабонарӯзии кормандон, муҳаққиқон ва мутахассисон омода гардида, ҳадафи аслии он бедор намудани шавқи илмдӯстӣ, худшиносӣ ва дарки асрори табиат буд. телевизиони илм ва табиат дар ин муддат на танҳо як расонаи иттилоотӣ, балки як мактаби маърифат гардид. аз барномаҳои омӯзишӣ то филмҳои мустанад, аз мусоҳиба бо олимон ва инъикоси дастовардҳои нав, ҳамаи ин барои баланд бардоштани сатҳи донишу маърифати ҷомеа равона шуда буданд. ватани азизу маҳбуби мо, сарзамини офтобрӯя, кӯҳсори сарбафалак кашида ва табиати нотакрор, ки ҳар гӯшаи он саршор аз ҳусну зебоӣ ва розҳои нокушодаи ҳастист. муҳаббат ба ин диёри муқаддас, шинохти табиати биҳиштосои он ва арҷгузорӣ ба сарватҳои бебаҳои он моро водор месозад, ки дар роҳи омӯзиш ва муаррифии илму табиат қадамҳои устувор гузорем. барои омӯзиши тамоми ҷузъиёти олами табиат, кашф намудани асрору розҳои он, дарки паҳлӯҳои гуногуни илмиву эҷодӣ ва фаҳмиши амиқи он, бояд ки камари ҳиммат бубандем. аммо лаззат бурдан аз фазои беканори он, сайру тамошо дар табиати биҳиштосои олами ҳастӣ метавонад саҳифаҳои умри инсонро рангину зебо гардонад. илм ва табиат дар олами ҳастӣ ҳамеша ҳамчун фазои беканори пур аз кашфиётҳои нокушода боқӣ мемонанд. дар таърихи миллионсолаи замин ҳанӯз ҳам башарият натавонистааст тамоми асрори ҳастии коинот ва табиатро пурра омӯзад. аз ин рӯ дар фазои иттилоотӣ ва фарҳангии кишвар ба фаъолият оғоз намудани як муассисаи нави телевизионӣ, ки ба инъикоси мавзӯъҳои мухталифи илмиву оммавӣ ва кашфи зебоиҳои табиати диёр равона гардидааст, иқдоми муҳим, саривақтӣ ба шумор мерафт. инак 5 сол мешавад, ки муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат бо барномаҳои ҷолибу дилнишини худ дар фазои иттилоотии Тоҷикистон фаъолият дорад. дар муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат зери ин бом муҳити гарми ҳамкорӣ, эҳтирому муҳаббати ҳамкасбон ва дидору мулоқоти устодону эҷодкорон моро ба оғози кори ҳаррӯзаи худ раҳнамоӣ мекунад. ҳар як корманд бо масъулияти баланд ва иҷрои вазифаи эҷодӣ, таҳияи барномаҳо, татбиқи идеяҳои нав ва амалӣ намудани супоришҳои маъмурият камари ҳиммат мебанданд. дар ин муассиса раёсату шуъбаҳо ва бахшҳои гуногун фаъолият доранд, ки ҳамарӯза вобаста ба самти фаъолияти худ барномаҳои гуногуни телевизиониро таҳия намуда пешкаши бинандагони гиромӣ мегардонанд. имрӯз дар муассисаи телевизиони илм ва табиат 3 раёсат, 7 шуъба, 4 бахш ва маҷмӯаи студияи сайёр фаъолият менамояд. дар ин ҷо кормандони касбӣ, муҳаррирони варзида, наворбардорони соҳибтаҷриба, мутахассисони техникӣ ва дигар гурӯҳҳои ёрирасон бо як ҳадаф – рушди илму маърифат ва муаррифии табиати зебои ватан содиқона фаъолият мекунанд. аҳли эҷоди муассиса аз ибтидои соли равон кулли намоишу барномаҳо ва таҳияи филмҳои телевизиониро бо сабку услуби хос ба роҳ монда, мазмуну муҳтавои онро мутобиқ ба талаботи замон ва формати муосир такмил доданд. дар ин раванд фарогирии навгониҳои илму технология ва гуногунрангии олами табиат ҳамчун меҳвари асосӣ қарор гирифта, барномаҳо ба тарҳи ҷолиб ва мазмуни ғанӣ пешкаши бинандагон мегарданд. бо мақсади боло бурдани сатҳи маърифати ҷомеа ва огоҳии бештари мардум аз таърихи олами набототу ҳайвоноти Тоҷикистон, наҳру рудҳо, дарёҳо, чашмаҳои мусаффо ва ёдгориҳои қадимаи қаламрави мамлакат силсилаи гузоришҳои телевизионӣ таҳия гардиданд. ин мавзӯъҳо ҳамарӯза
ба тамошобинон пешниҳод шуда дар муаррифии сарватҳои табиӣ ва фарҳангии кишвар нақши муҳим мебозанд. ҳамзамон таҳияи силсилабарномаи шоҳномаи миллат ки дар пояи асари гаронарзиши тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров омода мегардад, идома дошта аз дидгоҳи коргардонӣ бо истифода аз наворҳои ҷолибу таърихӣ ба таҳлили амиқ пешкаш мегардад. як қатор барномаву лоиҳаҳои нави телевизионӣ аз қабили илм ва технология, флора ва фауна, экосистема, ахтарон, хурдтаринҳо, меҳвар, илм ва истеҳсолот, ҳунаромӯз, тозанашр, пайдоиш ва инсон манзури бинандагон гардиданд. таҳиягарони ин барномаҳо бо диди наву эҷоди тоза талош доранд мазмуну муҳтавои барномаҳоро ҷолиб ва фарогир намуда, онҳоро ба таври шоиста манзури бинандагон созанд. имрӯз бо гузашти 5 сол мо бо ифтихор метавонем бигӯем ки ин муассиса роҳи устувори худро пайдо кардааст. албатта пешорӯи мо ҳанӯз вазифаи бузург ва нақшаҳои нав қарор доранд. мо ният дорем ки бо истифода аз технологияҳои муосир ва эҷоди барномаҳои боз ҳам ҷолибтар доираи фаъолияти худро васеъ намуда ба сатҳи боз ҳам баландтар бароем. зеро илм чароғи маърифат аст ва табиат сарчашмаи илҳом. дар муассисаи телевизионии илм ва табиат ҷашни байналмилалии наврӯзро имсол бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. барои тамошобинон силсилаи намоишу барномаҳои наву ҷолибро пешниҳод карданд. аз ҷумла барномаҳои Наврӯз ҷашни ҷаҳонӣ, баракати Наврӯз, Наврӯзи барзгарон, мӯъҷизаи табиат, Наврӯзи хатлон, Наврӯзи ватан, шукӯҳи Наврӯз ва фарҳанги суманнакпазӣ ки ба тарғибу муаррифии суннатҳои неки Наврӯз бахшида шуданд манзури тамошобинон гардид. дар доираи барномаҳои иттилоотии ҳафтаи илм гузоришҳои ҷолиби телевизионӣ аз тантанаҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар пойтахт ва дигар шаҳру навоҳиҳои кишвар омода гардиданд. муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат дар қатори дигар шабакаҳои телевизионӣ ва васоити ахбори умумии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза аз соати 6 субҳ то соати 24 шаб намоишу барномаҳои бисёр ҷолиб таҳия мекунад ва фаъолияти ҳайати эҷодии муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат ва ҳамчунин ҳайати техникии ин муассиса дар шароити имрӯз бисёр дар сатҳи баланд бароҳ монда шудагӣ аст ва он барномаҳое ки кормандони муассиса таҳия мекунанд тариқи эфири шабакӣ ки пахш мешавад аз ҷониби бинандагон бисёр баҳои баланд дода мешавад. ин суханҳо дар асоси чӣ гуфта мешаванд ки масалан муассисаи мо тавонист дар ин муддат бо барномаҳои ҷолибу дидании худ дар миёни ҷомеа эътибору нуфуз пайдо кунад ва ҳатто ҷойгоҳи худро дар миёни дигар шабакаҳо аз тариқи таҳияи барномаҳо боз ҳам устувортар намояд. ин пеш аз ҳама дарак медиҳад аз худи муроҷиати бинандагони мо ба унвони ҳам роҳбарияти муассиса ва ҳам дар алоҳидагӣ ба шахсоне ки барнома таҳия мекунанд. албатта фазои иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз бо ибтикори пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз ҳам васеътар шуда истодааст. мо шоҳиди он ҳастем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай теъдоди хеле зиёди шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ фаъолият менамоянд ки ин барои пурра гардидани фазои иттилоотии ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат мекунад. дар ин радиф муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат низ бо барномаҳои ҷолиби худ тавонист ин фазоро пур намояд. барномаҳое ки фаъолияти пуршарафи муҳандисону сохтмончиёни нерӯгоҳи барқию обии Роғун, филми ҳуҷҷатии Роғун ифтихори миллӣ таҳия гардид, бо муҳтавои баланду ифтихоровар манзури тамошобинон гардонида шуд. имрӯз муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат бо масалан пешрафтҳое ки дар соҳаи иттилоот рӯи кор меоянд албатта дар ҳошия гузошта шудагӣ нест ва
муассисаи мо ҳам ҳамкадами замон аст ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук, ютуб, инстаграм ва саҳифаи алоҳидаи сомонаи худро дорад, ки ҳар рӯз тариқи ин шабакаҳои иҷтимоӣ ва сомонаи расмӣ барномаҳое ки аз ҷониби ҳайати эҷодӣ ва техникӣ муассиса омода мешаванд пахш карда мешаванд ва аксари бинандагони мо низ аз ана ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ барномаҳои моро пайгирӣ мекунанд. Чун барнома вақте ҷолиб аст, бинанда хоҳ-нохоҳ онро пайгирӣ мекунад ва барои тамошои он ҳар кӯшишу саъю талоше ки дорад анҷом медиҳад. Ва муассисаи давлатии телевизионӣ Илму ва табиат ва дигар шабакаҳои телевизионӣ имрӯз бо намоиш додани барномаҳои худ тариқи телевизион танҳо маҳдуд нестанд. Инҳо бибинед ба тариқи тамоми васоите ки тариқи он метавон масалан иттилоъ пайдо кард, маълумот ба даст овард ва барнома тамошо кард, барномаҳои худро пешкаши бинандагону муштариёни худ мегардонанд. муассисаи давлатии телевизионӣ Илму ва табиат низ дар ин радиф бисёр корҳои зиёдеро анҷом дод, то тавонист мавқеи худро ҳам тариқи бигем оинаи нилгун ва ҳам тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ дар миёни ҷомеа таҳким бахшад. самти муҳими дигари фаъолияти муассиса тарҷума ва дубляжи филмҳои гуногун жанр ба ҳисоб меравад. ҳамарӯза самти асосии ин шуъба бо тарҷума ва таҳияи филмҳои ҷолиб бо забони тоҷикӣ мебошад. бо мақсади таъмини сифати баланд дар тарҷумаи филмҳои илмиву оммавӣ муассиса тарҷумонҳои касбӣ ва ровиёну ҳунармандони ботаҷрибаро ҷалб мекунад. боиси ифтихор аст ки дар телевизиони Илм ва табиат дар шуъбаи тарҷума ва дубляж, яъне муассисаи давлатии телевизиони Илм ва табиат кору фаъолият мекунем ва мо кормандони шуъбаи тарҷума ва дубляж ҳаракат мекунем ки филмҳои илмиву оммавӣ, филмҳои беҳтаринро тарҷума ва дубляж намуда пешниҳоди бинандагон намоем ки ба табу завқи онҳо мувофиқ бошад. умедворем ки телевизиони мо бинандагони худро доранд ва филмҳое ки аз ҷониби кормандони шуъбаи тарҷума ва дубляж тарҷумаву дубляж ва пешниҳоди бинанда мегардад хуб қабул карда мешавад ва дар оянда кӯшиш мекунем боз ҳам филмҳои диданиву ҷолибро бо забони тоҷикӣ тарҷума ва дубляж намуда пешниҳоди бинандагон гардонем. инчунин дар муассисаи давлатии телевизиони Илм ва табиат дар вилояти Суғ, Хатлон, вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва минтақаҳои Кӯлоб мухбирони минтақавӣ фаъолият доранд, ки маводи омодашудаи онҳо ҳамарӯза дар барномаҳои иттилоотӣ ва ҳамчунин дар шакли барномаҳои алоҳида манзури тамошобинон гардонида мешаванд. мо ҳайати гурӯҳи эҷодӣ шуъбаи мухбирони минтақавӣ кӯшиш менамоем ки тамоми зебоиҳои гӯшаву канори ҷумҳурии биштосои Тоҷикистонро сабту танзим намуда тавассути эфири шабака пахш намоем. табиат макони фароғ аст. ҳифзи озодии он мисли нигоҳ доштани умеди зиндагист. мо ҳам зиндагиро дӯст медорем. илм чароғи маърифат аст ва табиат сарчашмаи илҳом ва рисолати мо ин аст ки ин чароғро равшан нигоҳ дорем ва онро ба наслҳои оянда интиқол диҳем. мо бори дигар шоҳид гаштем ки пушти ҳар як барнома, ҳар як навор ва ҳар як дастоварди телевизиони Илм ва табиат як дастаи муттаҳиди эҷодкор ва дилбохтаи касби худ қарор доранд. инҷо бошад шуъбаи танзим аст ки ҳамарӯза даҳҳо барномаҳо танзим ва пешниҳоди бинандагон мегардад. салому алайкум акай Нимат. муассиса дар як шабонарӯз 18 соат барнома пахш намуда бо пешниҳоди намоишу барномаҳои ҷолибу фаровир фаъолияти худро ба роҳ мондааст.
گروه اجودی ریاست برنامه علم و طبیعت همروزه برای بلند برداشتن سطح معرفت نوکی اکولوژی مردم و همچنین بلند برداشتن سویه دانش اکولوژی برنامه‌های جالب و دیدنی را پیشنهاد میکنم و همزمان در رابطه با رشد علمی تاجیک برنامه‌های جالب همیشه از اداره برنامه‌های علم و طبیعت پیشکش مردم می‌گردد. هدف ریاست علم و طبیعت پیش از همه رساندن اطلاعات جدید در رابطه با رشد علم و طبیعت میباشد که کارگران این اداره همیشه تلاش میکنند تا چنین برنامه‌های جالب را پیشکش بینندگان گردانند و ذوق و شوق بیننده را نسبت به تلویزیون علم و طبیعت باز هم بلندتر بردارند. برنامه‌های هفته علم، محور، انسان، علم و استحصالات، مکتب مردانگی، آیین روزگار، صحبت روز، معارف و زمان، صاحب استعداد، پژواک، آید به تحقیقات‌های علمی در اکادمیای علم‌های تاجیکستان و اکادمیای علمی کشاورزی تاجیکستان، سیر کیهان، آید به کیهانشناسی، جلوه دانش، آید به فن‌های دقیق و طبیعی، جدول دوره مندلیف، برنامه برکت، انسان و طبیعت، اوج زحل، برنامه بیتار، نکهت، تطبیق، در دل سنگ، اختران، خردترین ها، نابغه ها، کتاب سرخ تاجیکستان، معلومات، شفاخانه طبیعت، نبض طبیعت، صاحب خیرات، وارثان علم، یک گوشه دیار، عبرت آموز، شاهنامه بیزوال، پیوند سبز، هستی و حکمت، 4 اصول، علم و تکنولوژیا، اکوسیستم و از روزگار برنامه‌های دائمی تلویزیون علم و طبیعت بوده در بین مخلصان تماشابینان خود را دارد. ریاست استحصال فیلم‌های تلویزیونی هر ماه نامگذاری فیلم‌های تلویزیونی و برنامه‌ها را برای بیننده پیشنهاد می‌کند که مضمون و مندرجه گوناگون دارد و از قبیل برنامه‌های یک گوشه دیار، از روزگار، پیوند سبز، هستی و حکمت و اقلیم و پژواک تا کتاب سرخ و همچنین علم و تکنولوژیا. ضمن تهیه این برنامه‌ها که در سایر علمی معاصر جهانی و وطنی می‌ایستد و همچنین از نوتکراری اکوسیستم‌ها تا نوگانی‌های علمی تکنیکی برای خود مؤلف و تهیه‌گران هم خیلی خوشایند و هوسمندانه است که کس می‌جوید، می‌آموزد و باز بهره‌های از قطره‌های بحر بی‌کنار علم می‌گیرد و خوشنود هم هستیم که همراه بیننده این فیلم و برنامه‌ها رو پیگیری می‌کنیم و مطمئن هستیم که از روی اون نقشه‌های ایجادی که باز برای بیننده برنامه و فیلم‌های نو پیشنهاد می‌کنیم در ذوق بیننده باز الهام و سرشاری نو را به وجود میاریم. رو به آسمان نگاه ژرف به زمین، گردش فضای اتمسفری و توأم بودن اقلیم با قبطهای لیتوسفر و گیدروسفر، قطب شمال و جنوب و یخبندی‌های ابدی. ما از یخ و یخبندی‌های ابدی خود از روی مقدار که 5% دنیا را تشکیل می‌دهد فخر می‌کنیم. از دیدی دستگاه و محققان تا یدروی زمین، تنوره و آب و حرارت این قهر را احساس می‌نماییم. لپش بحر و اقیانوس‌ها در سیاره زیبای ما، چشمانمان بحری تاجیک و کبود و کلهای زیبای خاورکول و زرینکول و سریز را می‌جوید. حتی نجسته از کیهان نزدیک خاورکول را می‌بینیم، کولی کلانترین در آسیای مرکزی. آبشاره‌های ما با شمول آب شیرین و مصفای جهان شاملند. احساس گوارا از شکوفایی اکوسیستم‌ها. این هرچه سرگذشتی 1000 ساله دارد، عین نشونما و شکوه و فرش با دوره 700-800 سالگیش راست می‌آید. باز در وادی وحش در بیشتر پلنگان، در سایر کلهای کبود، نمونه جنگل تورنگا نمونه قدیم ترین با 30 سالی 5 میلیون سالی سیاره را مشاهده می‌سازیم. با بیننده تلویزیون علم و طبیعت همه روزه با فراگیری چنین موضوع در ژانرهای گوناگون تلویزیونی روبرو می‌گردیم. این
با ابتکار اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت وزارت جمهوری تاجیکستان امام علی رحمان 5 سال پیش تشکیل یافته بود. در این دوره خیلی کوتاه تلویزیون دولتی علم و طبیعت و دستاوردهای بسیار بلند نائل گردیدند. این در تشویق و ترغیب علم در طبیعت و تمام دستاوردهای علمی عالمان تاجیکستان را و همگان معرفی نمودند. 7 иқдоми ҷаҳонии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун ташаббусҳои аҳамияти глобалии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар масъалаҳои обу иқлим номи мамлакати моро дар сайёра маъруф гардонидаву имрӯз раванди оби душанбе ба муколама ва татбиқи сиёсати ҷаҳонии об барои рушди устувор барои ҳамаи қитъаҳои олам мебошад. оғози раванди 10-солаи байналмилалии амал барои рушди илмҳои криосфера барои солҳои 2025-2034 имкон фароҳам овард ки дар ҳавзаи пиряхҳои мамлакат экспедитсияҳои байналмилалии муҳаққиқон оғоз гарданд ва пиряхҳо барои тадқиқоти иқлими ҳазорсолаҳо бо гирифтани намунаи маҳаки он як самти нави илмӣ гардад. худи президенти муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид ва ҷомеаи байналмилалӣ заминаҳои беҳтаринро барои амалисозии ин ташаббусҳои ҳамкорӣ ва инчунин барои 10 соли оянда ҳамчун 10-солаи байналмилалии амал барои рушди илмҳои криосфера фароҳам меоранд. дар баробари накоҳиш аз табиат боз масъалаи ҳифзу таҳким раванди татбиқи барномаҳои давлатии кабудизоркунӣ то соли 2040 кам кардани коҳиши таъсири иқлим ҳифзи пиряхҳои мамлакат пайваста пайгирӣ карда мешаванд. дар чанд соли охир созмон додани даҳо тадқиқоти саҳроӣ ва экспедитсияҳои байналмилалӣ дар ҳавзаи пиряхҳои мамлакат ва оғози аз лиҳози усулҳои корбарӣ ва фанноварӣ мутахассисон ва муҳаққиқон соҳибтаҷриба мегарданд. озмоишгоҳҳои муосири иқлимшиносӣ ва молекулярии об фаъолияти густурдаро ба роҳ монда кормандони телевизиони илм ва табиат дар 5 соли охир дар ҳайати аксари экспедитсияҳои байналмилалии ҷумҳуриявӣ ва ниҳодҳои илмии мамлакат иштирок намуда даҳо филму барномаҳои ҷолиб офариданд. роҳи мо ба пиряхи рақами 3 ки аз сатҳи бар дар сатҳи 5800 метр ҷойгир аст идома дорад ва хеле хурсанд ҳам ҳастем ки мо кормандони муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат бори нахуст дар сатҳи баландӣ аз баҳр 5800 метр қарор дорем. зимни арзёбии гӯсфанди кӯҳии нодир маркополо дар бадахшони кӯҳӣ ва дар дигар минтақаҳои мамлакат нодир будани табиатро бо мушоҳидаи ҳайвоноти нодир бабри барфӣ архар морхӯр эҳсос менамудем. ин ҳама дар силсилаи мустанади зиннати табиати мо ва китоби сурх бо ҳам омаданд. ҳамчунин дӯстдорони табиат ки шуморааш то рафт дар мамлакат зиёд мегарданд дар бораи таҷриба ва завқи табиатдӯстии онҳо барномаҳои ҷолиб таҳия карда мешавад. манбаъҳои ғизогирии кулу дарёҳои мамлакатро аксар дар болооби ҳавзаи дарёҳои вахшу панҷ ва зарафшон дар он ҷое ки аз пиряхҳои муҳташам қатраҳои об дар пиряхҳо фаввора мезананд ҳайатҳои эҷодӣ дар силсилаи барномаҳои иқлим фароҳам оварда бо ниҳодҳои илмии мамлакат пайваста ҳамкорӣ менамоянд. таъсис додани телевизиони илм ва табиат аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саривақтӣ буд ва чунки барои пешбурд ва пешниҳоди дастовардҳои илмии олимон дар ҳақиқат бояд як махсус симо мешуд, телевизиони махсус мешуд ки хуб як дар сохтори академияи илмҳои кишоварзӣ худаш 11 институт ва марказҳои илмӣ аст ки ҳамарӯза ин олимон дар самти ин ё он соҳаи кишоварзӣ корҳои илмӣ тадқиқотӣ доранд ва бо муассисаи илм ва табиат ҳамкориҳои мо хеле судманд аст ва самарабахш ҳастанд.
ҳар як барнома ва филми телевизионӣ ҳадаф ва мақсади худро дорад, ки пеш аз ҳама дар баробари банаворгирӣ ва намоиши табиати нотакрори мамлакат, ҳамчунин баландбардоштани маърифати экологӣ ва дар ин замина ташаккул додани завқи зебоипарастии мардум мебошад. албатта дар ин замина дониши бинанда оид ба табиати зебо бештар гардида, донистани он ки чӣ гуна оксиген дар табиат истеҳсол мегардаду шинондану сабзонидани дарахту гул чӣ аҳамият дорад ва чӣ гуна метавон бо роҳи табиӣ ҳолати иқлимро мӯътадил нигоҳ дошт ва боз қатраҳо чӣ гуна пиряху дарёҳои бузург ва меғу борону барф мешаванд, баёнгари нотакрории табиати мамлакати мо мебошад. бевосита барои ин хизмати кормандони тамоми кормандони аҳли илму телевизиони илм ва табиат мебошад ки ба дили дидаҳои тамоми мардуми Тоҷикистон ки илмдӯст ҳастанд, ин телевизиони давлатии илм ва табиат яъне дӯстдори ҳама шудааст. имрӯз дар раёсати истеҳсоли филмҳои муассисаи давлатии телевизиони илм ва табиат барномаҳои об барои рушди устувор, набзи табиат, як гӯшаи диёр, пайванди сабз, ҳастӣ ва ҳикмат, илм ва технология, флора ва фауна, чорунсур, пажвок, байтор ва экосистема таҳия гардида мазмуну муҳтавои гуногун доранд. дар меҳвари ҳама ин барномаҳо аҳамияти иқдомҳои байналмилалии пешниҳодҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ, инъикоси озмунҳои ҷумҳуриявӣ, татбиқи барномаҳои давлатӣ дар соҳаи илму маориф, пажӯҳиш, иттилоот ва пайгирию баррасии масъалаҳои муҳими фанҳои дақиқ бо шумули астрофизика, ҷуғрофия, криосфера, сейсмология, ихтироот, равоншиносӣ, ҳолат ва дурнамои экосистемаҳо, ҳифзу таҳкими захираҳои об, усулҳои муосири парвариши зироат, гуногунии олами биологӣ, зоологӣ ва соҳаи тандурустӣ ташкил медиҳад. мушоҳида ва моҳияти ҳар як зарра, яъне молекула ва атомҳо алифбои кори озмоишгоҳ аст. мо ҷавонон саҳми муносиби худро дар рушди илми ватанӣ мегузорем. ҳар як ташхис ва мавзӯъҳои илмӣ бояд самарабахш бошад. пайвастагии илм бо истеҳсолу талаботи замон аст. мо ҷавонон дарк менамоем ки дар шоҳроҳи илм қадам задан масъулияти бузург аст. инъикоси дастовардҳои олимон ва баррасии мавзӯъҳои илмӣ дар телевизиони илм ва табиат. бо риояи формати хоси худ ва интихоби мавзӯъҳои муҳиму рӯзмарра, телевизиони илм ва табиат тавонистааст таваҷҷӯҳи доираи васеи тамошобинонро ба худ ҷалб намояд. барномаҳои таҳияшуда бо мазмуну муҳтавои ғанӣ, тарзи пешниҳоди ҷолиб ва фарогири масъалаҳои муҳими илмиву оммавӣ ва соҳаи табиат на танҳо манбаи иттилоот, балки воситаи муҳими баландбардоштани маърифати ҷомеа ба ҳисоб мераванд. ин аст ки муассиса имрӯз дорои фазои васеи мухлисон ва тамошобинони содиқ гардидааст. чунин аст интихоби касб ва пешаи интихоб кардаи мо, аммо барои мо ин роҳест ки пур аз таҷриба, ҷустуҷӯ ва пешрафт. ин барои мо нерӯ мебахшад то ба илҳоми бештар ба кори худ идома диҳем. мо бо пешаи худ дар ин муассиса бори дигар собит месозем ки рисолати мо танҳо пахши барнома нест, балки расонидани донишу маърифат ва муҳаббат ба илм ва табиат аст. ва бо ҳамин ният мо роҳамонро идома медиҳем бо андешаҳои тоза, барномаҳои нав ва муҳаббати самимӣ нисбати бинандагони худ. моро ҳамроҳ бошед. салому алайкум.